ҳодисае ки дар навор мебинед ва мешунавед дар асоси воқеае ба амаломада дар таърих сабт шудааст. бигузор ҳеҷ вақт садама рух надиҳад. 11 августи соли 1979 дар осмони Днепродзержинск бадтарин фалокат дар таърихи авиатсия ва футболи шӯравӣ рух дод. дар минтақаи Днепродзержинск ду ҳавопаймои Ту-134 бо ҳам бархӯрданд. дар яке аз онҳо футболбозони дастаи машҳури Ташкент бо номи Пахтакор парвоз мекарданд. ҳавопайморо экипажҳои бо таҷриба аз Беларусия меронданд. ҳавопаймои дигари мусофирбари Ту-134 ба Молдова парвоз мекард. пахтакор як дастаи пурқудрате дар СССР буд. дар ин даста ду ситораи машҳур ҳимоягар Михаил Ан ва ҳамлагар Владимир Фёдоров ҳам буданд. рӯзи шанбе 11 август дар Ташкент субҳи барвақт 14 нафар футболбозон бо тренери дуюм Духтур ва Маъмур барои парвоз кардан ба бозии Динамои Минск ба аэропорт омаданд. ҳама либосҳои сабук мепӯшиданд. мувофиқи обу ҳаво танҳо ҳуҷумкунанда Владимир Фёдоров либосҳои зиёдеро бо худ ҷамъ карда буд. ба ӯ мегуфтанд: ту чӣ кор карда истодаӣ? гуфт: бале, занам ҷамъ кард. мегӯяд Минск хело сард аст, он ҷо хунук мехӯрӣ. 11 августи соли 1979 соати 11:30 ҳавопаймои Ту-134 бо рақами 65735 аз фурудгоҳи Ташкент ба ҳаво парвоз карда ба сӯи Минск равон шуд. дар ин ҳавопаймо 77 мусофир аз ҷумла 12 кӯдак ва дастаи футболбозони Пахтакор буданд. 20 дақиқа пештар аз Челябинск ба Молдова боз як ҳавопаймои Ту-134 бо рақами 65616 парвоз кард. дар ҳавопаймо 6 узви экипаж, 88 мусофир аз ҷумла 24 кӯдак буданд. самолиёт дар Воронеж фуромади мобайнӣ анҷом дод. як мусофир ҳавопайморо тарк кард ва боқимонда ҳама мусофирон савор шуданд. дар соати 12:49 ҳавопаймо парвоз кард. парвози ҳавопаймо бо дастаи Пахтакор аз минтақаи масъулияти маркази идораи ҳаракати ҳавопаймои Харьков бо як шиддати баланди парвоз гузашт. 11 августи соли 1979 соати 7:50 дар маркази идораи ҳаракати ҳавопаймои Харьков 7 нафар диспетчер бо роҳбарии Сергей Сергеев навбатдор буданд. Сергей Сергеев Николай Жуковскии ҷавонро дар сектори пуршиддат гузошт, ки ҳавопаймоҳоро пайгирӣ мекард ва ба Владимир Сумский супориш дод кори ӯро назорат кунад. гарчанде ин корро бояд танҳо худи Сергеев мекард. Николай Жуковский ва Владимир Сумский ҳамчун таҷрибаомӯз собиқаи думоҳаи корӣ доштанд. Сергеев инро медонист, аммо чаро чунин кард, як розест то ҳол боқӣ мондааст. тақрибан соати 12:00 аз ин нуқтаи парвоз яке аз мансабдорони баландпояи давлатӣ, дақиқан кӣ буд маълум нест, парвоз дошт, ки ҳама диспетчерҳо бо ин парвоз банд буданд.
дере нагузашта диспетчери ҷавон Жуковский хатои бузургеро анҷом дод. вай дар графикаи худ вақти парвози ду самолиётро нодуруст тартиб дод. мувофиқи ҳисоби ӯ фосилаи аз нуқтаи чороҳа гузаштани ҳардуи ин ҳавопаймо мебоист 3 дақиқаро ташкил диҳад. воқеан ин бояд аз 1 дақиқа камтар бошад. Жуковский иштибоҳ карда қарор дод ки як самолиёт аз болои ин нуқта аввал парвоз мекунаду самолиёти дигар 3 дақиқа пас. бинобар ин вай ба экипажи ҳавопаймои Ташкент фармони нодуруст дод. иштибоҳ карда хати парвози ҳавопаймои Челябинск Молдоваро ба онҳо дод. ҳавопаймоҳо дар як баландӣ ва зуд бо суръати 800 км/соат ба сӯи ҳамдигар шитофтанд. ҳамин хел ҳавопаймои Беларусия ва Молдова ки дар баландӣ 8400 метр дар болои абрҳо бо гардиши 90 градус ба сӯи якдигар парвоз мекарданд. Жуковский хато карда боварӣ дошт ки ҳавопаймоҳо бархурд накарда пароканда мешаванд. хавфро Владимир Сумский пай бурд. вай ба экипажи Беларусия фармон дод ки ба баландии 9000 метр бароянд. бо садои баланд фарёд мезад. 735, а вы 9 займите. Над Днепродзержинском 8400 пересекающийся. 9676. Понял, 8400. Сумский боварӣ дошт ки экипажҳои Минск ҷавоб медиҳанд, зеро онҳо супоришҳоро хуб иҷро мекунанд ва ҳамааш хуб мешавад. аммо ин суханон ба онҳо ҳеҷ тааллуқе надошт, зеро инҷо хатои бузурге шуда буд ва фармон ба дигар ҳавопаймо мерафт. то бархурд 1 дақиқаю 5 сония боқӣ монда буд. баъдтар командири ҳавопаймои Ан-2 ба маркази идораи ҳаракати ҳавоии Харьков хабар дод дар райони Куриловка афтидани қисмҳои самолиётро мушоҳида мекунам. гуфт ба фикри ман ин самолиёти Ту-134 мебошад. Харьков, 734. В районе населенного пункта Куриловка наблюдаю падение частей самолета. По-моему, Ту-134. дар соати 13:35 дақиқа ва 38 сония ҳавопаймои Ту-134 Беларусия бо ҳавопаймои Ту-134 Молдова ки дар баландии болои абрҳо парвоз мекарданд, лётчикҳо ҳамдигарро муайян карда натавониста бо як зарбаи шадиде ба ҳамдигар бархӯрданд ки бо ягон мусофир имкони наҷот намонд ва ҳама 178 нафар ҳалок шуданд. дар Куриловка он рӯз тӯи домодиеро ҷашн мегирифтанд. аз осмон қисмҳои порашудаи ҳавопаймо меборид. онҳо фикр карданд чӣ ҳодисаи табиие рух додааст. ҳавопаймоҳо дар фазои Куриловка бархӯрданд. қисмҳои асосии ҳавопаймоҳо дар минтақаи истироҳатии одамон дар лаби баҳр афтид. хушбахтона дар ҳамон мавсим дар он ҷо одамон набуданд. вагарна ҳалокати ин ҳодиса ду чандон мешуд. сабабҳои ҳодиса аз уҳда набаромадани диспетчерони навкори бетаҷриба дар маркази идораи ҳавоии Харьков Николай Жуковский ва Владимир Сумский буд. тафтиши сабабҳои садама 9 моҳ идома кард. дар ин парванда айбдоршавандагон Сумский ва Жуковский буданд. чаро Сергеев ба ҳеҷ ваҷҳ пайдо нашуд, ҳатто пас аз 3 даҳсолае касе намедонад. варианти асосии ин воқеа хатои диспетчерҳо буд. онҳоро ба муҳлати 15 сол дар колония аз озодӣ маҳрум карданд. Сумский пас аз 6.5 сол барои рафтори хубаш озод карда шуд. Николай Жуковский тибқи овозаҳо дар колония худкушӣ кард. хешовандони футболбозон мегуфтанд онҳо дар ҳолати маргу зиндагӣ қарор доштанд. як моҳ пеш онҳо ба Индонезия сафар карда буданд ки ҳавопаймои онҳо ба ҳолати турбулентии сахте дучор шуда буд ва як мӯъҷиза шуду онҳо наҷот ёфта буданд. мегуфтанд ҳатто онҳо пеш аз ин ҳодиса хобҳои даҳшатнокеро дида буданд. чӣ хеле ки писари тренери ин даста ба мо нақл кард,
падараш дар хоб дида буд, ки онҳоро ҳодисаи нохуше интизор аст. Гӯё онҳо аз ин ҳодиса хабар доштанд. Хайр бародарон, ин буд таърихи як садамаи даҳшатнок ва марги дастаи футболбозони машҳури СССР бо номи Пахтакор.